Барои кор бо сархат мо аз маҷмӯаи тугмачаҳои абзац истифода менамоем. Барои матнро дар сархат аз тарафи чап, рост ё мобайн рост кардан тугмачаҳои выровнять текст по правому, выровнять текст по левому, по центру хизмат менамоянд. Тугмачаҳои выровнять по левому, по правому, по центру. ба воситаи тугмачаҳои межстрочни интервал масофаи байни сатрҳоро муайян намудан мумкин аст. Тугмачаи междустрочни интервал. мо ҳамин матнро масалан агар аз тарафи чап баробар намуданӣ бошем, як бор пахш менамоем, аз тарафи чап рост мешавад ва тарафи рост баробар нест. Агар аз тугмачаи выровнять текст по правому краю пахш кунем, аз тарафи рост баробар мешавад, вале аз тарафи чап не. Агар мо тугмачаи по ширине пахш кунем, он гоҳ аз ду тарафа рост мешавад. Агар тугмачаи по центру пахш намоем, аз байн баробар мекунад. Ин дар кадом ҳолат ба мо зарурат дорад? Агар мо фарз мекунем сарлаҳфаро ҳаминҷа чинем, агар дарси намунавӣ. баъзеҳо масалан барои ҳамина дар байн ҷо додан аз аввал мемонанд ва тугмачаи ба истлоҳ пробелро пахш намуда ба байн мебуранд, ки ин нодуруст мебошад. Барои ин мо пахш мекунем тугмачаи по центру ва барнома худаш инро дар байни ҳуҷҷати мо оварда ҷобаҷо менамояд. Ба воситаи тугмачаи междустрочни интервал мо масофаи байни сатрҳоро дигар менамоем. мои сархатро ҷудо намудем ва тугмачаи яку азда панҷ масофаи 1/5-ро интихоб менамоем. чӣ хеле ки шумо дидед байни сатрҳои мо кушодтар шуданд. ёки 2, ёки 3, ёки дигараш. ин интихоб намудани масофаи байни сатрҳо ба воситаи тугмача мебошад. тугмачаи заливка барои пур намудани майдони сархат бо ягон ранг. бисёр мавридҳое мешаванд ки майдони матни моро бо ягон ранги фарз мекунем паст пур кардан дар кор мешавад. барои ин мо тугмачаро ба ҳамин сархат гузошта тугмачаи заливкаро пахш намуда аз ин ҷо ягон рангро интихоб менамоем. ҳамин тавр замини матни ранги замини матни мо дигар карда мешавад. тугмачаи нижняя граница барои майдони
матнро бо чорчуба ҷудо намудан. инҷа вақт аз оне ки мо дарси ҷадвалро ба истлоҳ таблитсаро мегзарем, ин тугмача барои мо дар кор мешавад. ба воситаи маҷмӯи тугмачаҳои абзац сохтани ҳар гуна рӯйхатҳои автоматикӣ мумкин мебошад. тугмачаҳои маркери, нумератсия ва муногоҳуруни список барои сохтани рӯйхатҳои гуногун истифода бурда мешавад. масалан, барои рӯйхатҳои донишҷӯёни факулта, мо ҳангоми пахш намудани тугмачаи нумератсия ба рӯйхати худ рақам мегузорем ва ҳангоми пахш намудани Enter аллакай барнома худаш дигар рақамҳоро мегузорад ва ҳамин тавр мо рӯйхатро месозем. ё ин ки фарз мекунем мо рӯйхати донишҷӯёнро тартиб додем. Аминова, Садриддинова, Гулов. ҳамин тавр фарз мекунем мо рӯйхати донишҷӯёнро тартиб додем, аммо рақам нагузоштем. акнун муаллими мо омад ва гуфт шумо бояд ин рӯйхатро бо рақамҳо менависондед, мечидед. мо рӯйхатро ҷудо менамоем ва тугмачаи нумератсияро пахш менамоем ва ҳамин тавр барнома худаш ба таври автоматикӣ ин рӯйхати моро рақамгузорӣ менамояд. ё бо нуқта нуқта ишора намудан. ё инҷо мавҷуд ҳастанд рӯйхатҳое ки ба чанд қисмҳо ҷудо мешаванд. яки як, дуи як ва дигару дигараш. барои фосилаи сархат аз ғава ки дар ҷадвали уфуқӣ мавҷуд буда истифода мебарем. бо забони русӣ ползунке мегӯянд. манин ғаваке ки дар ҷадвали уфуқӣ ҷойгир аст. яъне агар мо ҳаминҷо аҳамият диҳем, мо инҷо сархат дорем аз рӯи муқаррарот. ҳамин аз сархат, барои ҳамин сархатро гузоштан мо ҳамин ғавакро пахш намуда истода мекашем ва дар ин ҷо сар медиҳем. акнун ҳангоми сархатро ба итмом расондан ва пахш намудани тугмачаи Enter ба таври автоматикӣ ба мо ҳамин сархат сохта мешавад. тугмачаҳои
уменьшить отступ ва увеличить отступ барои кам ва зиёд намудани фосилаи сархат истифода бурда мешавад. мо нишондиҳандаи мушро як бор ба болои ҳамин сархат пахш менамоем ва тугмачаи уменьшить отступро пахш менамоем. аввал увеличить отступро пахш намоем. яъне мо ҳамин сархатро шикеле ки шумо дидед сархатро калон намудем ва тугмачаи дигар барои хурд намудани сархат истифода бурда мешавад. ин тугмачаро кадом маврид истифода намудани мо муфид мебошад? мо фарз мекунем ки ягон мактуб менависем ба вазири фалон фалон масалан ва ному насаби масалан вазирро. барои ин мо ба монанди матни оддӣ менависем ва ҳамин тугмачаро пахш мекунем то дар тарафи дасти рост рафта ҷойгир шудани ҳамин матни мо. барои ба таври васеъ дастрасӣ пайдо намудан ба танзимоти абзац тирчаи дар тарафи рости поёни лавҳачаи абзац мавҷуд бударо пахш менамоем. тугмачаи дар тарафи рост дар қисми поёни гурӯҳ мавҷуд бударо пахш менамоем. дар натиҷа равзани абзац дар экран мебарояд. инҷо мо фосилаи байни сатрҳо ё пеш аз сархатро дақиқтар интихоб намудан метавонем. чӣ тағйироте ки дар равзани абзац анҷом медиҳем дар майдончаи намуна абразец мо онро мушоҳида менамоем. барои мисол инҷо мо пештар дида баромадем фосилаи байни сатрҳоро. онҷо мо метавонистем 1-2-3 кунем. инҷо бо дигар рӯйхатҳое мавҷуд ҳастанд ки мо метавонем дақиқтар масофаи байни сатрҳоро интихоб намоем ё ки масофаи сархатро. бо ҳамин дарси навбатии мо ба охир расид. шумо дар ин дарс чӣ тавр кор кардан бо сархатро омӯхтед.